Сабагул Холбобой ва Модари Шарифхон Назаров, сарбози собиқи нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон, баъд аз тақрибан 2 ҳафтаи эълони ҳукми писараш рӯзи 30 июн дар роҳ ба сӯи боздоштгоҳи шаҳри Кӯлоб фавтидааст. Додгоҳи ҳарбии вилояти Хатлон 18 июн Шарифхон Назаровро ба дуздии чорво гуногор донист ва ба 5 соли зиндон маҳкум кард. Сабаби ҳалокати Сабагул Холбобоева, сокини 44-солаи ноҳияи Балҷивони вилояти Хатлон маълум нест. Манобеъ дар ниҳодҳои интизомии минтақаи Кӯлоб гуфтанд фарзандонаш монеъи ташхиси ҷасад шуданд ва ӯро зуд гуронданд. Фахриддин Назаров, писари Сабагул Холбобоева, ба радиои Озодӣ гуфт, модараш бо худ дар 2 халта хӯрокворӣ гирифта буд, то ба фарзанди зиндониаш бирасонад. Як манбаъ дар ниҳодҳои интизомии минтақаи Кӯлоб ба радиои Озодӣ гуфт, ки Холбобоева 100 метр дуртар аз боздоштгоҳ ҷон додааст. Ба нақли ӯ, мардум ба милиса хабар доданд, ки зани болотар аз идораи барқ афтодааст. Ҷасадро ба бемористон ва ба ташхиси тиббиву додгоҳӣ бурданд, вале наздиконаш иҷозат надоданд, ки ташхис сурат бигирад. Холбобоеваро рӯзи 30 июн дар деҳаи зарнигори ҷамоати ба номи Сайф Раимови ноҳияи Балҷивон дафн карданд. Вай 9 рӯзи пеш дар суҳбат бо радиои Озодӣ шикоят карда буд, ки додгоҳ писари ӯро ноодилона ба зиндон маҳкум кард, дар ҳоле ки ба иддаояш гунаҳгорони асосӣ беҷазо монданд. Вакили мудофиъ ва Модари Шарифхон Назаров гуфта буданд, ки ӯ ва ҳамроҳаш бо амри афсарон ба чунин кор даст заданд ва бояд афсарон низ ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. Шарифхон Назаров моҳи апрели соли гузашта ба хидмати ҳарбӣ даъват шуда, дар оғоз дар ноҳияи 5 қарор дошт ва сипас ба қисми низомии 0307 воқеъ дар ноҳияи Ҳамадонӣ бурда шуд.